Салому алейкум, подписчикои муҳтарам. Мана ҳамотоми тинҷи сар-саломатӣ ба ин манами ози мана закаскарагӣ шаҳри Саравшан аз Суркат қишлоқи Суркат закаскарагӣ мана заказашон тайёр шуд. Мана мошин ба бор кардем. Рафтоз суркатиҳо бошад як-якта лайка монед. Мана ин хел дарои бо зебо дорем. Нав дидосагами видеои моя. Ҳар хел дарои ки чӣ хеле ки намуд 500 намуд дар ҳаст. Чӣ хеле ки дар гӯед ҳама хел мо дорем. Бо ин дарое ки дорем ин хел неабиш намебошад. Намехарошад, ҳеҷ чӣ намешад. Ин дарои мо ба сифатай гарантия дорем. Анаку мана инҷо аква пластикам якум дастаи ҳама хел 6 камерагӣ 4 камерагӣ ҳама хел дорем. Фақат ба талаботи шумо қатъи саломат бошед, сарбаланд бошед. Ҳамин номерҳои дар рӯи экран занг задан мегиред, толка WhatsApp кунед, мулоқот мекунед.